ситораҳои футболӣ аслан аз кишварҳое мебароянд ки рушди калони футбол дида мешавад. Сармоягузориҳои калон сабаб мегардад ки қаҳрамонҳои ҷаҳон ба воя расанд. Бозингарони қавӣ дар дилху мавқеъ низ аз ҳамин кишварҳо мебароянд ки дар мусобиқаҳои байналмилалӣ комёб мегарданд. Аммо ҳолатҳое ҳам ҳастанд ки баъзе бозингарон аз кишварҳои кӯчак ҳам худро ба ҷаҳониён ошно сохтаанд. Дар сатҳи даставӣ шояд қавӣ бошанд, вале дар майдони байналмилалӣ талош баҳри зинда мондан мекунанд. дӯстон, навори мо бо дастгирии ширкати 1x омода шудааст. рақобатҳои футболӣ ва дигар навъи варзишро бо хизматрасониҳо ва коэффициентҳои баланди ширкати 1x боз ҳам ҷолибтар гардонед. он ҷо регистратсия осон буда пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё бароятон дастрас мебошад. ана барои обуначиёни канали Футбародарон бошад, иқдоми махсус омода намудаанд ки дар аввалин пардохт бо промокоди тачфут ба ҳисоби шумо то $100 бонус дода мешавад. силкаи заруриро дар комментария мегузорем. ба ҳама муваффақият. Эрлинг Холланд новаста аз беҳтарин худро нишон доданаш дар сатҳи байналмилалӣ дар мунтахаби Норвегия кораш омад намекунад. Холланд дар ҳайати мунтахаби худ рохати мусобиқаҳои бузургро натавонист ба даст орад ки охирини он роҳ наёфтан ба Евро 2024 гашт. ин барояш тарафи манфӣ дар корномааш гашт, чун дар Манчестер нақши сазовор дар требл дошту дар Премер-лига ва Лигаи чемпионҳо беҳтарин нишонзан гашта буд. аз канори дигар бо Одегард онҳо исбот карданд ки бо ду нафар як даста пешҳаракат кардан наметавонад. ҳамин буд ки шонси ӯро дар овоздиҳии тӯпи тиллоӣ кам кард ва агар Холланд дар мунтахаби Англия баромад мекард, кор ранги дигарро мегирифт. Мартин Одегард дар лига агар рақиб бошанд, Холланд ва Одегард нафарони асосии мунтахаби Норвегия ҳастанд. ба ин ду ҷавон умеди калон аст, вале боварии мухлисон то ба ҳол натиҷае додан наметавонад. аз сеюмин мусобиқаи байналмилалӣ ҳам бенасиб монданд ва шояд фурсати пурра аз нав ташкили ҳайат барояшон мондааст. ҳамчун капитан ва нафари асосии мунтахабаш, Одегард бояд дастаро барои рохат гирифтан ба ҷоми ҷаҳони 2026 омода созад. Ҷамал Мусиала то ҳол саволҳо оиди бозӣ дар Олмон ба ҷои Англия қабул мекунад. англисҳо ӯро критика мекунанд ки аз бозӣ дар ин мунтахаб даст кашидааст. ин ҷавони 20-сола яке аз дурахшонтаринҳои олам гаштааст. аз соли 2020 аст ки ӯ шарафи дастаи Баварияи Мюнхенро ҳимоя мекунад. Олмон ҳам ҳайати мукаммал дорад ва барояш қулай мешавад. ҳамин хел не ҳайати Олмон ки қаҳрамони ҷаҳон ва Аврупо гашта буд, феълан дар ҳоли косташавии сифати бозӣ қарор дорад. борҳо онҳо дар ҷоми ҷаҳон аз гурӯҳи худ баромадан натавонистанд ва дар топ 10 кишварҳо низ қарор надоранд. машинаи таърифии олмонӣ аз кор баромад. футболбозони ботаҷриба кам мондаанд ва ҷавононе мисли Мусиала умеди фардои Олмон шудаанд. Хвича Кварацхелия футболбози гурҷистони Хвича дар мавқеи 17-уми овоздиҳии тӯпи тиллоӣ қарор гирифт. Гурҷистон рохати ҷоми ҷаҳон ё мусобиқаҳои аврупоӣ яктараф истад, баъди ба даст овардани мустақилият ягон ситораи футболӣ ҳам надошт. Хвича кашфиёти ҷадид гашт. ин футболбоз аз собиқ номҳои Гурҷӣ, Арвеладзе ва Темури Кацбая дида шӯҳрати бештар дар футбол гирифт. бори гарони мунтахабаш дар гардани ӯст ва бори нахуст ин кишвар дар ҷоми миллатҳои Аврупо ҳаққи иштирокро пайдо намуд. ин пешравии кӯчак аст ва Гурҷистон бояд дар дигар мусобиқаҳо низ аз худ дарак диҳад. Муҳаммад Салоҳ ситораи мисрӣ бешубҳа яке аз беҳтаринҳо дар таърихи Премер-лига аст, аммо ин шӯҳрат дар сатҳи байналмилалӣ дидан намешавад. миср замоне абарқудрати футболии африқо буд ки қариб ҳар навбат қаҳрамони ин қитъа мешуд. ин чиз бо доштани Салоҳ ҳам кам мушоҳида мешавад. онҳо дар финали ҷоми миллатҳои африқо шикаст хӯрданд ва дар ҷоми ҷаҳони охирин ҳам иштирок надоштанд. ҳам барои Салоҳ ва ҳам дастааш ин натиҷаи бад гашт. факт ҳамин аст ки дастоварде агар дар миср шавад, он ба хотири нақши калидӣ доштани Салоҳ мегардад, аммо ӯ гоҳе аз рӯи ҳамдастаҳояш ва ё аз рӯи бозии онҳо дар ҳолати ногувор мемонад. ба ҳамин тамом дӯстон, умедворем ба шумо навор писанд омад. пайгири мо ва интизори навори ҷадид бимонед.